дуруд бинандагони иззатманд, дар барномаи мо ҳастанд ҳунарманди ҷавону соҳиби истеъдод Насиба Идеева. Насиба бону субҳи худро чӣ гуна оғоз карда бошанд? саломат бошед. Субҳи худро албатта ки бо як хушҳолии хеле зиёд, чун имрӯз дар барнома ҳастам, оғоз кардам. Иштобре ки мо дар мусоҳибаҳо мушоҳида намудем, шумо аз хурдӣ шафқатон ба овозхонӣ бениҳоят зиёд буд, вале маҳз чӣ сабаб шуд ки шумо шафқатон ба овозхонӣ зиёд буд, вале ба коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб супоридед? Ташаккури зиёд барои савол. Албатта ки санъаткор, чуноне ки шумо гуфтед, аз завқи зиёд санъаткор мешавад. вақте ки ман дар якум бор дар овози тиллои буд иштирок карда будам, онҷо дар даври якумро гузаштам. Ба ҳамин падарам гуфтанд ки мақсад ки ту сароянда нашавӣ. Дигар ба ҳамин ман нарафтам ба овози тиллоӣ. Баъдан ба шавҳар баромадам ва ба коллеҷи тиббӣ албатта ки дохил шудам, чунки аз хурдӣ завқу зиёд ки буд, боз ба сана баргаштам. Дар бола қайд намудед ки падарам гуфтанд ки дигар ба сурудхонӣ машғул нашав. Чӣ сабаб шуд ки падари шумо розӣ набуданд шумо ба сурудхонӣ машғул шавед? Албатта ки ҳар як мардҳои тоҷикимон намехоҳанд ки духтарашон санъаткор шавад, лекин модарам чӣ қадар завқ доштанд ки мехостанд ки ман санъаткор шавам. Баъд аз чанд сол, яъне ки бо оиладор шудам, фарзанддор шудам ва боз чуноне ки шумо медонед, аз оила ҷудо, яъне ки ҳамсарро аз даст додам, боз падарам барои хушҳолии ман иҷозат доданд ва розӣ шуданд. Айни замон шумо соҳиби ду фарзанд ҳастед, ду писари дусруяк. Номи онҳо чӣ аст ва ба як модаре ки танҳо аст ду писарро бузург намудан мушкил нест? саломат бошед барои савол. Албатта ки ду писарчаи нозанин дорам бо номи Анисҷон ва Фирӯзҷон. Бисёр номҳои зебо. Саломат бошед. Калонӣ дар синфи дуюмин мехонад, хурдӣ дар синфи якумин. Сахт аст албатта ки бепадар фарзандонро ба воя расондан, аммо чӣ гунае ки мегӯянд, зан ҳам бошӣ бояд мустаҳкам бошӣ. Бале. Шумо худ намунаи ибрати зани яъне қавӣ ҳастед. Саломат бошед. Ва вақте ки фарзандон аз шумо суроғи падарро мегиранд, сахт нест? Кӯдакон тақрибан писари калониам якумин қадамашро ба мактабхонӣ мегузашт, яъне ки синфи як буд, дуюманги 6 сола буд. Ҳанӯз бузург буданд вақте аз олам. Бале, ёдашон ҳаст, албатта ки дар он рӯз иштирок доштанд. Шумо ки ҳоло ҷавон ҳастед, ҳоло зебо ҳастед, албатта саломат бошед. дар оянда мақсад нест ба шавҳар кунӣ? Акун мегӯянд ки гапи пешакӣ ин хуб нест. Албатта ки чизе ки қисмат бошаду насиб бошад, агар дар насибам бошад, албатта чаро не. Чӣ тавре ки мегӯянд ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. Шумо яъне аз ҳамон хурдӣ ягон устод доштед ё ки фақат худатон? Не, аз хурдӣ устод надоштам. Аз ҳамон чӣ мегӯянд, телевизион буд, филмҳои ҳиндугиро ки тамошо мекардем, завқи ман аз он буд. Ман устод надоштам. Баъд вақте ки ман коргар будам, дар беморхона кор мекардам, аз он ҷо устод ёфтам. Агар бинанда шуморо бо сурудҳои ҳиндиятон чеҳраатонро набинад, гӯё тасаввур мекунад ки ягон сарояндаи ҳиндӣ, яъне сурудхондаи суруд аст ки шумо бениҳоят бо маҳорати баланд суруди ҳиндиро яъне месароед. Айни замон имконият ҳаст ки баҳри мухлисонатон, баҳри бинандагон метавонед ки як суруди ҳиндиро замзама карда бошед. Албатта, чаро не. जब हम जवांगे जाने कहांगे, जब हम जवांगे जाने कहांगे, लेकिन जहांगे वहाँ फरियाद करेंगे, तुझे याद करेंगे जब हम जवांगे. ва насибабону ҳар як нафар новобаста аз оне ки дар кадом сатҳ қарор дорад, дар зиндагӣ як нафарро идеали худ меҳисобад. Шумо дар зиндагӣ киро идеал меҳисобед, кадом сарояндаро? Албатта идеали ман, чунки ман сурудҳои ҳиндугиро бисёртар замзама мекунам ва шояд гӯем тақлид ҳам мекунам, бисёртар ман
ба онҳо пайравӣ мекунам. Идеали ман яъне ки сурудҳои ҳиндугиро ман бисёртар дӯст медорам. агар ба шумо имконият бошад бо кадом сарояндаи ҳиндӣ дуэт месароед? албатта ки ин устоди сарояндаи машҳуре ки ҳаст ҳама бояд шояд ки шиносанд. Шрея Гопал ҳаст ки беҳад садояшон ба ман писанд ҳаст ва орзуи ягонаи ман ҳам ҳамин аст ки мехоҳам бо он кас рӯбарӯ шавам ва шояд ки ягон суруд замзама кунам. Насибабону ростӣ ба ман суруди дар баргаки гул нома навиштам ки биёӣ бениҳоят писанд аст. Айни замон метавонем ки баҳри бинандагон бо ҳам замзама карда бошем. Албатта, чаро не? хуб, меравем. дар баргаки гул нома навиштум ки биёӣ. با خون دل خامه نوشتم که بیایی در خواب و با بیدار بگفتم که بیایی در خواب و با بیدار بگفتم که بیایی در مستی و هوشیار بگفتم که بیایی در مستی و هوشیار بگفتم که بیایی ای باز بیا یاری هوس باز بیا باز ای باز بیا یاری هوس باز بیا باز با اسب سفید از ره درواز بیا باز با اسب سفید از ره درواز بیا باز. ташаккури зиёд. Насибабону, яке аз сурудҳои машҳури шумо ин суруди ҷашни баҳорон мебошад ки имрӯз бениҳоят ба дилу дидаи мардум ҷой гирифтааст. доир ба таърихи ҳамин суруд қисса мекардед. Чӣ гуна пайдо шуд? саломат бошед. Ташаккур барои савол. Суруди ҷашни баҳорон ин суруди аввалин суруди ҳиндугӣ буд ки ман замзама кардам ва байни мардум, яъне ки дар маъракаҳои онҳо ё ин ки дар ҷашну маросимҳо хондам. Албатта ин суруди яке аз филмҳои ҳиндӣ ҳастанд. Апай нишона ҳамин сурудро замзама карданд. Нишонаи Рустам. Бале, апай нишонаи Рустам ин сурудро замзама карданд ва ман бениҳоят писанд омад. Ҳангоме ки гӯш кардам аз апай нишонаи Рустамро, бениҳоят ба ман писанд омад ва ман ҳам хостам ки ҳамин сурудро замзама кунам. Вақте ки дар байни маросимҳо, яъне ки мардум инро хеле хуб қабул карданд. То ҳол яъне ки дар ягон чорабинӣ равам ё ин ки ягон маҳфил бошад, аз ман хоҳиш мекунанд ки бисёртар ҳамин сурудро бале замзамат кунед, чун дӯстон ҳастанд ё ин ки шиносон ҳастанд, ба қавли шӯхӣ мекунанд ки ту дигар суруд надорӣ ки танҳо ҳамин сурудро мехонӣ, аммо ки чизе ки яъне ки бинанда яъне ки мухлис ки хоҳиш кунад, албатта ӯро иҷро кардан дар кор. Рад кардан ғайриимкон аст. Бале, барои ҳамин ман куҷое ки равам, аз ман хоҳиш мекунанд ки аввал ҳамин сурудро замзама кун. Ин дамо ин лаҳза метавонед ки 4 мисраи ҳамон сурудро баҳри мухлисонатон, баҳри бинандагони мо замзама карда бошед? Албатта, чаро не? ये मोहब्बत जवानी ये नजर और नजारा बहुत समझे का किसी ने क्या किया किसका इशारा रब से ये चरे रहे ये नशा तारे रहे मेरे मेहमानों परेशान रहे आज की रात सबको याद रही है जश्न बहारा महफिल यारा आबाद रहे आज की रात सबको याद रहे. беҳтарин Насибабону, бениҳоят садои фуран ва дилнишин. Зинда бошед. Насибабону, агар ба шумо пешниҳод шавад ки танҳо бо як забон суруд хонед, тоҷикӣ ё ҳиндиро интихоб менамоед? ин саволи хеле душвор аст. Чунки садои шумо ҳам дар сурудҳои тоҷикӣ хеле қашанг аст, ҳам дар сурудҳои ҳиндӣ. Ташаккури зиёд барои савол, лекин беҳад саволи душвор додед. Албатта ки ман духтари тоҷик ҳастам, сурудҳои тоҷикиро дӯст медорам, замзама мекунам, лекин фарқ гузошта наметавонам, чунки аз назари ман на, балки аз назари мардумро гӯем агар, аз назари мардум ҳар дуяш писанд аст. Албатта бисёртар сурудҳои ҳиндугӣ баҳо медиҳанд. назари мардум ин аст ки бисёртар сурудҳои ман ҳам тоҷикӣ замзама мекунам ва ҳам ҳиндугӣ замзама мекунам, лекин мардум
бисёртар ба ман мегӯянд, ки садои ту ба сурудҳои ҳиндигӣ бисёртар монанд аст. насибабону шумо ки сурудҳои ҳиндиро бениҳоят дар сатҳи олӣ иҷро менамоед, ин сабабаш чӣ бошад? Яъне шумо забони ҳиндугиро хуб метонед ё ки аз ҳамон хурдӣ ҳамон овози худро ба сурудҳои ҳиндугӣ мутобиқат кардаед? албатта ки ман ба пуррагӣ забони ҳиндугиро намедонам, рости нахондаам дар борааш, лекин аз хурдӣ аз рӯи филмҳо, сурудҳо гӯш кардам, завқи зиёд буд. Баъдан вақте ки хостам ки ба яъни мардум пешкаш намоям ё ки дар ягон ҷо ки мехонам, барои он ки хато нахонам ё ки ягон ҷумлаашро хато накунам гуфта, барои ҳамин бо сафорати Ҳиндустон ҳамкорӣ кардам. Унҷо устудон ҳастанд, пеш аз сурудро мақсад хондан, ман аз онҳо тавсия мегирам ки куҷо ин дуруст аст ва куҷо ин ғалат аст гуфта. айни замон агар ягон чорабинӣ дар сафорати Ҳиндустон шавад, шуморо ҷиғ мезанад, фарёд мекунад? Албатта, бале, ман бо онҳо ҳамкорӣ дорам. Пештар тақрибан як сол ё ин ки як ним сол пеш ман ҳамчун чӣ мегӯянд донишҷӯ хостам ба он ҷо бале ҳамкорӣ кунам, аммо вақте ки рафтам онҷо устод буданд, устоди ҳиндӣ албатта, садои маро гӯш кард ва гуфт ки ту аллакай ту шогирд нестӣ, овози ту монанд аст, ба сурудҳои ҳиндигӣ мутобиқат мекунад. Аз ин рӯ ба ман ҳамон ҷое ки сурудро ман ғалат накунам гуфта фаҳмонданд, лекин чорабиниҳо шавад, албатта ки ман бетайёрӣ меравам, онҷо баромад мекунам. шумо хаткардаи коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ҳастед. Бале. айни замон намехоҳед ки ба консерватории миллӣ? албатта ман хостам ки дар он ҷо дохил шавам ва аз устудон пурсидам, гуфтанд ки ғоибона набудааст. Баъдан ба донишкадаи санъат дохил шудам ва фаҳмидам ки он ҷо ҳам кушода шудааст, ғоибона кушода шудааст. Бале, айни ҳол ман бале курси якум дар донишкадаи санъат ва мусиқӣ ва ба номи Мирзо Турсунзода бале онҷо таҳсил намуда истодам. айни ҳол хато накунам дарсҳо оғоз шуданд. Ман чунки ғоибона ҳастам, албатта ки даври якумро хонда тамом кардам, аз як чанд моҳ пас албатта ки боз дарсҳо оғоз мекардам. бале барои як модаре ки ду фарзандро танҳо бузург карда истодааст, мушкил нест ҳам дарс ҳам кор? Мушкил аст, албатта мушкил аст. Ростӣ баъзан ҳолатҳое мешавад ки ҳам дар кори беморхона, ҳам дар кори яъне ки донишҷӯӣ ва кори санъат беҳад мушкил аст. Рӯзҳое мешавад ки фарзандонро кам мебинам, рӯзҳое мешавад ки дер мебинам, лекин боз шириниаш дар ҳамон аст ки ҳар гоне ки аз кор ба хона меравӣ, фарзандонро мебинӣ, хушҳолӣ, бале аллакай ҳамон хастагӣ паси сар мекунӣ. бале. мехостам бифаҳмам ки Насибабону дар вақти холигӣ ба чӣ кор машғул мешаванд? Бисёртар вақти холигии худро бо чӣ мегузаронанд? Саломат бошед. Албатта ки ман чуноне ки қайд кардам, дар айни ҳол вақти холигиам бениҳоят кам аст. Бале. Чунки ҳам донишҷӯ ҳастам, ҳам дар беморхона кор мекунам, ҳам дар санъат кор мекунам. Албатта ки дар филармонияи давлатӣ ман оркестри эстрадии Гулшан кор фаъолият мекунам. вақти холигӣ бениҳоят кам аст. чӣ тавре ки худ қайд намудед, вақти холигӣ бениҳоят кам аст ва вақте ки ҳозир шумо дар барнома қарор доред ё ки дар ҷои кор, бисёртар ба шумо кӣ ёрӣ медиҳад? Фарзандон танҳо ҳастанд дар хона ё ҳамроҳи ягон хешовандон? албатта айни ҳол ҳозир хоҳарчаам ҳастанд, хоҳарам ҳастанд ки дар хонаи ман ҳастанд, кӯдаконро нигоҳубинӣ мекунанд ва боз шукр падарам ҳастанд, оилаашон ҳастанд. Ман модарамро аз даст додам, оилаи он кас ҳастам. бародаронам бо келинҳо шукр ҳама дастгирӣ мекунанд, ёрдам мекунанд. Бале, дар масъалаи нигоҳубинии фарзандон холаҳоям шукр. хулоса ки кӯдаконро беназорат намегузорам. ягон суруде ҳаст ки имрӯз якумин шуда дар студияи мо бинандагон ҳамон сурудро яъне шунаванд? суруди ин бачаи восеъ аст ки тавлиди ин суруд
албатта ки ман духтари восеъ ҳастам. вале медонем аз восеъ ҳастед. бале саломат бошед. духтари восеъ ки ҳастам, ба ман бисёриҳо савол доданд ки чаро ки ҳама аз ҳар ҷо мехонад, яъне ки аз ҷои зодгоҳаш ба таври аз кӯлобу аз данғара ё ки Бале. аз ҳама ҷо ту духтари восеъ ҳастӣ, чаро ки суруди восеъ намехонӣ? восеъ намехонам. барои ҳамин ман хостам ки як суруд баҳри ноҳияи худам, яъне ки зодгоҳам баҳри зодгоҳ. восеъ, яъне ки бачаи восеъ пешниҳод кардам. Яктои замонаю ма дар ҳусну ҷамол, ҳаргиз надорам парвои ганҷу зарумол, ганҷу зарумол. гул духтари восеъгию мо абру ҳилол, гул духтари восеъгию мо абру ҳилол. дар пеши ту ноз дорам нашай мамалол, дар пеши ту ноз дорам нашай мамалол. бачаи восеъги ёри қадрдон, ай ту болоша надидум дар ҷаҳон. ای بچه‌کی خوبی و شیرین زبانی، می‌فارم یک جای باشیم هر دومان. بهترین تشکر. نصیبه بانو، خیلی خوب اومده است. و نصیبه بانو در اینجا میخواستم بفهمم که در آینده نقشه های شما چی است؟ چی آرزو دارید؟ дар оянда албатта ки вақте ки по ба сӯи санъат мегузорӣ, хеле мушкил аст, чунки ҳар як бинанда ё ки шунаванда ё ки ҳар як мухлисе ки туро қабул мекунад, албатта аз ту сурудҳои нав ба навро мунтазир аст. аст. мехоҳад ки як чизи ҷадиди бари он пешниҳод намоӣ. ман ҳам кӯшиш карда истодаам ки то каме ҳам бошад баҳри бинанда як чизи хуб пешкаш намоям, суруди нав пешкаш намоям. барои ҳамин оянда худо хоҳад мақсадҳо зиёданд ва чунки ба мухлисони азизи худ айни ҳол агар маро мебинанд ё ин ки мешунаванд, ман миннатдоригии худро ба онҳо мерасонам салом бошед. ва хеле ташаккур мегӯям ки маро дастгирӣ карда истоданд, яъне ки рӯҳбаланд гардонда истоданд. то як сухани хуби онҳо аст ки мо санъаткорон рӯҳия мегирем ва Бале. завқу зиёдтар мешавад. аз дастгириву аз суханҳои хуби мардум аст ки мардум, бале. имрӯз мо каме ҳам бошад пешравӣ карда истодаем. طول 1.5 سال است که به سرآیندگی مشغول هستید. бале در این مدت کوتاه چی طور دل مخلصان رو به دست آوردین؟ امروز به نهایت مخلصان زیاد دارید، چطوری که ما می‌بینیم؟ ташаккури зиёд барои савол. аввалин дараҷа ин баҳри мардум, албатта ки ту агар садо ҳам дошта бошӣ, вале ки одобу муошират ки набошад, بله بله. шунаванда ё ки бинанда туро قبول نمی‌کنه. қабул намекунад. албатта ки бояд ки бо забони хуб ё ин ки чӣ мегӯянд, бо забони ширин дили мардумро ба даст даст биёрӣ. орӣ. шукр мекунам ки имрӯз чуноне ки шумо гуфтед, албатта кам аст ё ин ки зиёд ҳаст он нафароне ки маро қабул доранду маро мешунаванду маро дастгирӣ мекунанд. намедонам сабабаш чӣ аст, лекин ман хеле хушҳол ҳастам ки мардум маро рӯҳбаланд мекунанд. بینندگان عزیز، این دم و این لحظه نصیبه بانو بهر ما و شما یک سرودی خود رو پیشکش می‌نماید. саломат бошед. дар як маҳфили будам, онҷо ба ман хоҳиш карданд ки суруди ҳамин гулҳои душанберо замзама намо. албатта ки имрӯз дар барномаи шумо ҳастам ва имрӯз айни ҳол ки баҳор асту ҳама ҷо пур аз гулҳои шукуфон شکوفان است ҳастанд, بله. мехоҳам ки баҳни бинанда ҳамон чор мисра аз гулҳои душанберо замзама навоем. ҳар субҳи дилоро гул ҷилва намояд, рухсори нигорон шодӣ бифизояд. гулҳои душанбе оромиши ҷонам, гулҳои душанбе осоиши ҷонам. гулҳои душанбе оромиши ҷонам, гулҳои душанбе осоиши ҷонам.
ташаккури зиёд насибамонов. бовар кунед бениҳоят садои зебо доред. Ягон лаҳзаи аҷоиби зиндагӣ, ҳар як инсон аз ҳамон лаҳзаи хурдӣ то ба камол расидан ягон лаҳзаи хубе ҳаст ки дар хотири ӯ фаромӯш намешавад. ҳастанд ягон лаҳзаҳои зебое ки то ҳанӯз дар хотири шумо нақш бастааст? ин гуна лаҳзаҳо бисёранд. Албатта ки ҳар як зани тоҷик вақте оиладор мешавад ва зиндагиашро аз даст медиҳад, модарашро аз даст медиҳад, лаҳзаҳои хуб бо онҳо ман бисёртар дорам. Ва ҳангоме ки ягон каме ҳам бошад зиқ шавам ё ин ки чӣ мегӯянд, зиқ бошам, он лаҳзаҳоро ба ёд меорам ва худамро хушҳол мекунам. яъне ки аз зиндагӣ бо модарам будану бо шавҳарам будам, ин лаҳзаҳо беҳад лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаи Бале, зиндагӣ. бале, бале. насибабону дар ин қисмати барнома мо бо шумо як бозии хурдакаке мегузаронем. Агар шумо омода бошед, бозӣ ин ё он ном дорад. Мо ба шумо савол медиҳем ва шумо дар муддати кӯтоҳтарин ба саволҳои мо ҷавоб мегардонед. Бошад. Агар шумо омода бошед, пас меравем. Бале. барои сароидани суруд тоҷикӣ ё ҳиндӣ? ҳардуяш. ҳардуяш. Саҳна ё студия? яъне бисёртар бо овози зинда сароиданро дӯст медоред ё ки бо фонограмма? албатта саҳна. саҳна. Суруди ошиқона ё суруди рақсӣ? ошиқона. то ба ҳол ягон сурудатон баҳри марҳум шавҳаратон бахшида шудааст ё не? албатта суруди аз они худам не, вале аз дигарон замзама кардам. машҳурият ё оромии шахсӣ? оромиши шахсӣ. беҳтарин. насибабону шумо бо бисёртар сурудҳои ғамангезро гӯш медиҳед ё сурудҳои рақсиро? ҳардуяш. ҳардуяшро. дар зиндагӣ аз кадом кор пушаймон шудаед? инро махфӣ бошад мешавад. агар тӯи ман шаваду ман ба шумо хоҳиш кунам ки дар тӯям омода сурудҳои худро ба таври ройгон сароед, қабул мекунед? албатта чаро не. ташаккури зиёд. ва бинандагони азиз, ин даму ин лаҳза барномаро яъне ба итмом мерасонем ва дар охир баҳри яъне мухлисони худ, баҳри ҳаводорони худ чӣ гуфтанӣ доред? чӣ таманниёти нек доред? ташаккури зиёд барои савол. чуноне ки қаблан гуфтам, мехоҳам ки ба мухлисони худ хонаи ҳар яки онҳо обод бошад, дар хонаи ҳар яки онҳо хушию хушҳолӣ бошад. ташаккур мегӯям барои дастгириашон, барои суханҳои хубашон ва дар охир мехоҳам ки тоҷикистони азизи мо ҳамин гуна чӣ тавре ки ҳаст, доимо парчамаш шукуфону парафшон бошад. то барномаҳои дигар, худо нигаҳдор.